майдони бузкашӣ дар ноҳияи Фархор човандозҳои маҳаллиро гирди ҳам овардааст. ҳаводорони бузкашӣ аз тамоми минтақа барои тамошои ин бозии қадимӣ ҷамъ шудаанд. дар миёни човандозҳо Нодир Тешаев яке аз ботаҷрибаҳост. бо вуҷуди он ки чандин маротиба тасмим гирифтааст бузкаширо тарк кунад, вале мухлисонаш ӯро аз саҳна дур намегузоранд. бизи чӣ надодай шӯҳрат, як ёррафдорӣ, як шуносоӣ мухлиси зиёд дод. Дига чӣ метавӣ? Biz ягон кас ягон чӣ фоида наметавад. Фақат ёр рафиқ мухлис барои ҳамаи меҳнат ҳар як човандоз барои мухлисай. ҳар як варзишгар фарқ нест дар кам намуди варзиш аст. буз дар майдон бештар байни човандозони ҷавон даст ба даст мешуд, вале дар нисфи рӯзӣ Нодир Тешаев тавонист бузро ба даст орад. бо маҳорати худ ӯ бузро ба марра расонд ва соҳиби ҷоиза шуд. як бор алон кемо ҳайди се мартаба як бор рафтем қатибачо хуб озмоӣ кардем. аги маърака гӯй мешавад мера як бор алон гӯй мешавад маърака барномуд мемона як хеле иқбол. ҷоизаҳои ин бузкашӣ аз 100 сомонӣ сар карда то бузу гӯсфанд иборат буданд. ҳар човандоз талош мекард то соҳиби ҷоиза шавад. тамошобинон човандози дӯстдоштаи худро ташвиқ мекарданд. дар ин бузкашӣ човандозҳои собиқадор низ иштирок доштанд. алиҷони човандоз бо худ навасаашро низ овардааст. ӯ умед дорад дар оянда навасааш човандози хуб шавад. ай бишораги хилмон гулой астмеем майда уну чени бобуали бидем хонада асп буд ҳами аспа парвариш мекардем. номи акамон акаш ҳама човандоз ном ба номи Фархорда буд. дар тоҷикистон ҳар сол дар фасли замистон майдонҳои бузкашӣ ташкил мешавад. ин маросим дар ноҳияҳои гуногун то наврӯз идома мекунад ва бештари соҳибкорон онро ташкил мекунанд. дар пушти сари ман майдони бузкашӣ ташкил карда шудааст. нафароне ки дар ин майдон иштирок доранд мегӯянд ки ҳар сол майдонҳои бузкашӣ дар моҳи январ ва феврал ташкил карда мешуд. аммо имсол нисбати солҳои қаблӣ майдони бузкашӣ барвақттар ташкил шудааст. ба гуфтаи онҳо як сабаби барвақт ташкил шудани майдони бузкашӣ дар он аст ки фасли сармо ва моҳҳои сардӣ пештар омадааст. бузкашӣ танҳо як бозӣ нест, балки як суннати фарҳанги қадимӣ дар тоҷикистон аст. ин бозӣ дар байни мардум ҳаводорони зиёд дорад ва ҳамчун як варзиши миллии муҳим маъруф аст. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ аз майдони бузкашӣ.